Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. бародарони азиз, аллоҳ ҳамата баракат бута. Ирӯз дуюм рӯзи рамазон аст. Барои додарҷонмон Абдуллоҳ збор кушодагии мақсад 148 000 ҷамъ шуда. дӯстони азиз, 200 000 нарасидеса ки писаракра ҷарроҳӣ кунанд. гурдош мақсад пешоб рафтан наметавонад. Абдуллоҷон, амира я дастгирӣ кунед дар моҳи шарифи рамазон. беҳтарин хайр меша ва ҳар як хайре ки шумо дар моҳи шарифи рамазон мекунед, аҷру подозш аз дигар рӯзҳо баландтар аст. аллоҳ шуморо абишат кардааст ки аҷрша дар ин дунё охират метиҳад. Абдуллоҷон саҳҳат шава. бо Абдуллоҷон дар ҳаққи акошку я дуо ка. аллоҳ чишонта я дуошон кунте. илоҳи амин. хайрошона қабул кина ва рӯзаошона қабул кина. аллоҳ чӣ кина? Я дастгирӣ кинам тара. бугу ка акошона я дастгирӣ кинем гумара.